ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. ҳар яке мо медонем ки торт ба ғайр аз бамаза буданаш бояд хушрӯ бошад. барои ороиш додани торт ба мо бисёр вақт асбобҳои ороишдиҳии торт дар кор аст. агар ҳамин хел асбобҳо надошта бошем, чӣ хел торти фасон тайёр кунем? ҳозир ман тарзи тайёр кардани чунин торти бо маззаи хушрӯро бе асбоби ороишдиҳӣ нишон медиҳам. барои бисквитҳои торт ба мо лозим аст орд, равғани зард, тухм, сметана, шакар, какао, ванилин ва разрихли тел. бо ҳамаи ин маҳсулотҳо ду бисквити сиёҳ ва сафед тайёр мекунем. 3 дона тухмро то сафед шуданаш лат мезанем. баъд кам кам шакарро мерезему аз болояш ванилинро. тақрибан 2 дақиқаи дигар лат мезанем. баъд ними равғани зардро ҳамроҳ мекунем. камтари дигар лат мезанем. ва ними сметанаро аз болояш мерезему тақрибан 1 дақиқаи дигар лат мезанем. ба ними орди гирифтаамон какао ва разрихли телро омехта мекунему ба маҳлули тайёр кардаамон ҳамроҳ карда 1 дақиқаи дигар лат мезанем. хамири мо тайёр шуд. хамирро ба тортпаза гирифта онро дар тафтон дар гармии 180 дараҷа мегузорем. то пухтани ин бисквит хамири бисквити сафедро тайёр мекунем. инро ҳам ранги бисквити аввала фақат бе какао тайёр мекунем. 3 тухмро лат мезанем. шакар, ванилин, равғани зард, сметанаро мерезему лат мезанем. акнун ба орд танҳо разрихли тел ҳамроҳ мекунем. какао ҳамроҳ намекунем. ордро ба маҳлул ҳамроҳ карда то хамир тайёр шуданаш лат мезанем. хамири бисквити дуюми морам тайёр шуд. инро ҳам дар гармии 180 дараҷа мегузорем. бисквитҳои мо пухтанд. то хунук шудани бисквитҳо крем тайёр мекунем. барои креми ин торт ба мо дар кор аст сливки, шири қиёмшуда яъне сушони молоко, загустител. аввал сливкиро тақрибан 1 дақиқа лат мезанему аз болояш загустителро ҳамроҳ карда боз то ғафс шудани сливки лат мезанем. вақте ки креми мо ғафсак шуд, згушонаи молокоро кам кам аз болояш мерезем. баъди 1 дақиқа креми мо тайёр мешавад. болои бисквитҳоро камтарак бурида мегирем. ин буридагиҳо барои ороиш додани торт дар кор аст. акнун дар болои 1 бисквитамон ними кремро мемолему бисквити дигариро аз болои он мегузорем.
креми боқимондаро ба боло ва гирди бисквитҳо мемолем. торти мо тайёр шуд. акнун бояд ороиш диҳем. бисквитҳои буридагиамонро бо даст ё бо блендер майда мекунем. дар болои креми тортамон шакл ё расми дилхоҳамонро бо чӯбча мекашем. баъд бисквитҳои майдакардагиамонро эҳтиёт карда дар ҷойҳои лозима мерезем. бояд диққат диҳем ки сиёҳу сафед омехта нашаванд. гирди тортро ҳам бо таъби дил ороиш диҳед. метавонед боқимондаи бисквитҳои майдашудагиро бо ҳам омехта карда ё ҷудо ҷудо гирди тортро ороиш диҳед. шумо ҳам метавонед ҳамин хел тортҳои фасони бомазза тайёр кунед. саломат бошед. худо нигаҳбонатон.